дуруд бинандагони азиз, барномаи дар саҳро аст манзури шумо. имрӯз мо барои шумо моҳӣ омода мекунем. ёдовар мешавем ки мо айни ҳол дар шаҳри ҳисор минтақаи шамар қарор дорем ва пеш аз мо низ дар ин ҷо дигар нафарон низ омадаанд ва мо имрӯз аз ин сангҳо бори дигар истифода мебарем. дӯстони азиз, дар тоҷикистон якчанд намуди пудинаҳо мавҷуд аст ва имрӯз дар барнома мо барои шумо нӯшокӣ омода мекунем. нӯшокӣ бо пудинаи боғӣ. ин пудина аз дигар пудинаҳо фарқ мекунад. бӯяш чӣ қадар хуш аст. баъд аз оне ки мо оби ҷӯшомадаро илова кардем, ҳатман бояд маҳлули мо дохили яхдон 30 дақиқа бошад. вале ин ҷо хай дигар яхдон нест, яхдони мо ҳамин дарё. ин гуна арчаҳо дар баландкӯҳҳо мерӯянд. асосан ошпазҳо барои хуштам сохтани хӯрокҳояшон аз ин истифода мебаранд. мо низ аз фурсати муносиб истифода бурда барои хуштам сохтани моҳиамон аз ин истифода мебарем.
ба хотири оне ки моҳии мо дар дохили оташ мепазад, мо онро якчанд қабат бо қурғошим печондем. дӯстони азиз, оташи мо барои пухтани моҳӣ омода шуд. Мо бояд байни оташро камтар бикушоем, зеро ки моҳӣ дар дохили оташ мешавад ва баъдан оташро болои моҳӣ мепӯшонем ва ҳатман бояд 1 соат моҳии мо дохили оташ бошад. воқеан лимонади омода кардаи мо бӯи хуб дорад. мазааш ҳам ғайриоддист. дӯстони азиз, хӯроки мо омода шуд. саёҳат карданро фаромӯш накунед.